Шумо метавонед аз инҳо пул кор кунед. WhatsApp, Instagram, Google, Контакт, TikTok ва YouTube. Инҳо барномаҳое ҳастанд, ки дар 99% телефонҳо ҳастанд. Аммо баъзеҳо инҳоро танҳо барои вақтро гузарондан истифода мебаранд. Баъзеҳо бошанд, аз инҳо пул кор мекунанд. Ба қарибӣ оиди ҳар яки ин барномаҳо видео сохта дар канал мегузорам. Шумо метавонед ройгон аз канали ман тамошо карда, вақтро беҳуда сарф накарда, пул кор кунед. Барои ин танҳо видеоро лайк гузоред, то дигарон бубинанд, ва дар канал подписаться кунед, ки то канал гум нашавад. Видеоҳои дигари маро интизор шавед. Дар комментарий нависед, ки оиди кадом программа мехоҳед, ки ман барои шумо видео сохта дар канал гузорам. Оиди саволи шумо ҳатман видео сохта дар канал мегузорам, ки шумо тамошо кунед. Ва инчунин аз Хитой, Америка ва Туркия, Узбекистон метавонед, ки шумо тарзи заказ карданро ба воситаи ман ёд гиред. Шумо ҳатто метавонед, ки оиди заказ кардан аз ин давлатҳо ҳам дар комментарий нависед, ки чӣ мушкилӣ доред, вақте ки заказ мекунед, бортон меояд ё намеояд. Саволҳои худатонро нависед. Ман кӯшиш мекунам, оиди ҳар як саволи шумо ҷавоб ёфта гардонам. Саломат бошед, то видеоҳои дигар.